Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, ман Абдуғаффор Ҳусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Рӯз то рӯз шумораи шикоятҳо хеле зиёда дар болои Шӯҳрат юрист мошенник, шахсияте ки дар рӯи экран дидестен, муддати 1 сол, 1.5 сол мешавад тамоми мардуми тоҷика фиреб кардист. Бародаро, апаву хӯҳаро, акаву додаро, падару модаро, шумо тасаввур кунед, да ғарибӣ чӣ қадар душворай. Ина на хай камтар гармишид, лекин зимистони Россия чӣ хунукай? Бечора модари тоҷик 50-60 сола, бечора падарои тоҷик 50-60 сола, бародаро, апаву хӯҳаро, фарзандошон кати азоб кати дар хунукӣ, уборщицаву грузчикиву дворникиву фарқияте надорад. Бо як азоб пула ба даст меорад, дасти ин мошенник даметия ин мардума фиреб мекунад. Муддати 1 сол, 1.5 сол мешавад. мо дар Instagram видео кардем, дар мардум расондем, но шикоятҳо пайдо шиданд ки Instagram-а надидиянд, а YouTube пештара видеоро дида муроҷиат кардиянд, Шӯҳрат бо фиреб кардай. Ман ози шумо да подробно мефаҳмонам ва як хоҳиши бародарона аз барои Аллоҳ рӯи хотири ҳамун модаро, рӯи хотири азоби бародарои ғариб, илтимос ҳамин видеора ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo, Instagram, Telegram чӣ қадар метавонед садҳо шиносотон дар роҳе ки бо ва ё дар дигаро равон кунанд, шумо савоб мегиред. Шумо фоидаи калон мекунед, чунки бисёриҳо мебинанд, дига муроҷиат намекунанд. Шумо дар дурӯғ Аллоҳ болои сар дар чизе ки гуфтестам ростай бародаро. Бовар кунед, ман дидам ба чашмам, дуздишам, фанчам, фиребшам. Бо Аллоҳ қасам хӯрд, ба Қуръон қасам хӯрд, ба модар қасам хӯрд, бо дили нияти 2 сол пули ҳарома ба даст овардан. Чанд бора омад бахшиш пурсид. Ну манам хай бовар кардам как бародари тоҷик. Ну чӣ бигӯм, мо мардуми тоҷик булҳавасем. Мо ҳамон тарбияи хуб дидем, мебинем хай бачаи мардак намоз хондеста, риш мондаге, но мутаассифона фиреб мекунад. Чӣ кор кунем дига? Ай пишти хел шахсиятҳо ба дастони одамо да дига боварӣ нест. На мисли и бо бисёран одамое ки ҳамин для галочки намоз мехонанд, ҳаҷ меран меоянд, лекин мардума фиреб мекунанд. Аллоҳ бибахшашонад. Ман намедонам, уже сухан намераса, калима намераса ки ман бигӯм ин чӣ хел шахсият аст. Шайтон дар шакли одам. ҳамин шахсияте ки дар рӯи экран дидестен, саҳифаи группа дорен, ягон Парвиз ТВ-ра медонен, Ҳодиса ТВ дорен ё ки чизе ҳаста, ҳамин видеора роӣ кунен, нареска кунен, сураташ гирен, скриншот кунен, мардум бифаҳманд ки ин чӣ хел шахсият аст. Шӯҳрат юрист мошенник муддати 1 сол, 1.5 сол мешавад ки мардума фиреб кардест. Мумкин пештара фиреб мекард, мо намедонистем. Но ман 1.5 сол пеш кора катиш сар кардам, мо бизнес кардем як ҷоя. Вақти дизди шадидам, фанду фиреб шадидам, ман бас кардам кора. Баъд дар болои ман заявление навис, маро угрожат кард через ФСБ, чанд бародарои дигарро угрожат кард через ФСБ. Бале, шумо дуруст фаҳмидин. Бачаи мардака ваъда метиҳад ки депортатсията мекушам, натонистум пулта метимад 100%. Ҳама факту доказательства ҳаста. Намекуна, бача менависаша, мегира ура угрожат мекуна ФСБ кати ки матра полностью Москва гум мекунам, то я умра омада наметонӣ. Ин кори мардакие? Чанд модарои тоҷика фиреб мекунад, чанд бародарои тоҷика фиреб мекунад, чанд касоро пулшона ман гирифтум додам. Бале, шумо дуруст фаҳмидед, ман гирифтум додам. Бо дигар блогерҳо омадан, чанд блогерҳо уже дар бораш видео кардан. Барои ҳамин мо бояд ози сплачённе сарҷам бошем, якдигарро дастгирӣ кунем. Калону майда фарқият надорад. ҳамин видеора шумо тамоми халқи тоҷик дар группаҳое ки медонед дар ҳама ҷо равон кунед, штобе бидонанд ки ҳамин шахсият мошенникай, мардума фиреб мекунад, бовараш накунед. Дар муддати 1 сол, 1.5 сол як даҳҳо одаморо подключат кард, барои мара тарсондан, барои мара угрожат кардан, барои мара вай кардан. Но чанд одами подключат кард, аз ман бахшиш пурсид. Нигоҳ кунед. Корманди давлат, бандито, кӯчагиё, адвокат, хешаш, спортсмен, як гала одаме ки подключат кард. Якум очад подключат карда ки корманди давлат буд. Ака ин ростай дурӯғ намедонам, но ҳамун шахсият худаш гуфт ки корманди давлат, даже званияша гуфт, аз Тоҷикистон мада зан зад. Амун рӯз Шӯҳрат мара гуфт ки хонагиётона адил мебаранд озӣ. Ман гуфтам пожалуйста бибаранд, гуфтам ман тарафдори ҳақ ва справедливост. Ай Тоҷикистон мада зан задан, ном фамилияма гирифтан, номи падара гирифтан, гуфтам бале маем. Суҳбат кардем, падараш тарамад, муомилаи хуб, ҳурмату эҳтиром, шумо гуфта катима гап зад. Ман ҳама факту доказательстворо нишон додам, гуфт Шӯҳрат мошенникай, Шӯҳрат дурӯғгӯй, гуфт пулитера бития, пули мардума бития, мардума фиреб накуна. Ӯ акай бозӣ биромад. Айба ин хам мегзара, ҳамсинфш подключат меша. Ҳамсинфшам ин хам мезана, мефаҳма ки Шӯҳрат мошенникай. Бо ин хайбайн мегзара, бо дига одамо подключат меша, я 3-4 кас. Бо ва ё бахшиш мепурсанд. Бо айбайн хела мегзара, як 10-12 одами дига подключат мешава. Бандито ба дили худ. Воймаву ҳақорату гапу дигару. Адвокаташ подключат шид. Адвокатшам гап зад. Охирда ҳам адвокатш бахшиш пурсид, ҳам ҳамсинфш бахшиш пурсид, ҳаму бачаҳо пурсид. Бо бачаҳои кӯчаро подключат кард ва ё бахшиш пурсиданд. Охиронда бо як ака подключат шид. Мегӯм ака,
Ҳамин чӣ одаме ки ай болои ҳамин зан зад, ай ман бахшиш пурсид. Ты ки, чтоб ай мо бахшиш пурсем мега? Ма тарафи ҳақ ва справедливост. Мо Аллоҳ дорем. Мегам морам Аллоҳ дорем. Достоини бошед, значит шуморам бахшиш мепурсем. Гуфт ман мепурсам агар та ҳақ бошӣ. Гуфтам хорошо. Факту доказательства нишон додам, вохӯрӣ кардем мо дар тарафи метро Марина. Гуфт 100% ай додарҷон, гуфт аз барои Аллоҳ мебахшӣ. Гуфт шуҳрат виноват, гуфт пули терапия, пули мардам автия, гуфт дига фреб накунам. Хулоса дар вохӯрӣ шидагем бародаро чиқе ки дар рӯи экран дидесен, ман ҳар як вохӯрӣ бирам, ман запис мекунам. Шуҳрат омад бахшиш пурсид. Аз барои Аллоҳ мебахшӣ, дига намекунам, сумитра метам, биё бо бизнес кунем, бо дига кунем. Гуфтам ман кайти дига кор намекунам. Пули мардума баргардон, тавба кун, гуфтам. О қадар ты қасам хӯрдӣ, о қадар ты модароро фреб кардӣ. Но бо ҳамон кора давом дод. Рафт дар болои ма заявление навист. ӯ акора угражат кард. Кадом одаме ки дар гирду атрофуш буд, ҳамаро фреб кард. Падару модар, акаву хоҳар, ҷиянову коригарову дигару дигар. Любой одами падкучат кард, вай одамо шай ма бахшиш пурсид, махма боло надонистестам, то што ҳастай шумо дар расондестам бародаро. Я духтараки тоҷика чӣ кор мекард, вайра кидат кард, адвокатша кидат кард, коригароша фреб кард, акае ки дар бизнесеш пул дода буд, вайра фреб кард, мара фреб кард. Аки шумо тасаввур кунед ки мо ин қадар фаҳмоиш дорем, камутунам бошам мефаҳмем, мора ки фреб кард, обични одамора мемона. Чандҳо тоҷикора фреб кард. Миллионҳо карташта омадагие мо дорем факту доказательства. Картаи очашта рӯй кардагие, картаи хонагӯшта рӯй кардагие, картаи можуд буд занашта рӯй кардагие, картои худашта. Ози гашта даруни Москвада баҷӯ шида гурехта. Бародаро, биёин як вай кунем да, хеле максимально чиқе ки мегам ки сплочённый дастгирӣ кунем якдигара. Ози ман накунам, шумо накунед, дига ки мекунам? Биёин якдигара дастгирӣ кунем. Максимально сурати ҳамира бигирен, тамоми группҳо да партоен, машини гуфта. Ҳамин видеора ссилкаша равон кунен. Бачаҳое ки группҳои калон дорем, видеорам дар хитон партоен. Шояд пайдо мешавад бародарое ки возможно бовар накунанд, но барои даставерно будани информация ман шумо да як чӣ мегум. Ман тайёрам ки мошинма шуҳрат да падарка кунам. Мерседес 4.5 миллион места. Недавно ай Корея овардаги. Майра чанд бор дар Инстаграм гуфтам, но Ютуб да шояд ҳастай бародарое ки тамошо накардам. Бо 1 миллиони дигаш метам, як сола заправкаш мешавад. Шуҳрат, биё прямой эфир баро. Шуҳрат, биё связ баро, ман доказат мекунам ки то, што ту машине ки доказат кардан натонистам, пожалуйста, машина гир, пула гир, зиндагита пеш бар. Но намекунад. Барои ҳамин бародаро илтимос, суратша скриншот кунен, группҳо да партоен, видеора партоен, Parviz TV, Hodisa TV, ки ҷое да дорен максимально распространят кунен. Бо ман тез дар ин масъала ҳатман видео мекунам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алайкум.